ба наздикии ҷузъиёти пурраи ҳодисаи сӯиқасд ба ҷони зану шавҳари сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба пурраги ошкор карда мешавад. қайд намуд генерал-майори милитсия Назарзода Қудратулло Бобо, сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд, зимни, нишасти, хабари. ӯ қайд намуд ки аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дошта бо гумонбарии ин ҳодиса чанд нафар боздошт ва мавриди бозпурсӣ қарор гирифтанд. лозим ба ёдоварист ки афроди шахсияташон номаълум моҳи октябри соли пери гашта махсуҷон Муҳаммадҷонова ва ибодат Неъматуллоеваи 60 сола дар манзили зисташон дар ҷамоати унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров куштанд. аз рӯи ин ҳодиса то ҳол тафтишот идома дошта ҷузъиёти он пинҳон нигоҳ дошта мешавад. аз тарафи хили вазири корҳои дохилӣ генерал-майори милитсия Рамазон ҳамроҳ гурӯҳи фаъолии тафтишотӣ аз қабили хили кормандони бо таҷриба созмон дода шуд. муддати моҳи октябр, ноябр, декабр, январ имрӯз бо гурӯҳ чи аз тарафи гурӯҳи созмон додашудаи вазорати корҳои дохилӣ, чи аз тарафи раёсати корҳои дохилии вилояти Суғд, чи аз тарафи кормандони прокуратураи ҷумҳурии Тоҷикистон ки дидем ки муддати 3 моҳ анҷа омада ба ҳамон кор кардан, чи аз тарафи прокуратураи вилоят, аз тарафи прокуратураи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, аз тарафи кормандони балои лайқати Бобоҷон, шӯъбаи корҳои дохилии Бобоҷон Ғафуров, гурӯҳи созмон дода шуда ҳамаи корҳои оперативра гузаронданд ки ба мо муяссар шуд. гурӯҳи содир кардаи ҷиноят дастгир карда шуданд. ҳоло тафтишот идома дорад барои мухтасар пайдо кардани маълумот. мо баъди ба сифати ҳамчун айбдоршаванда пешниҳод кардани парвандаи ҷинояти ба суд маълумоти аниқ дард медиҳад. қайд гардид ки давоми 12 моҳи соли 2017 ҳамагӣ 170 адад ҷиноят аз ҷониби 145 нафар ноболиғон содир шуда ба қайд гирифта шудааст. ин нишондиҳанда дар соли 2016 195 адад ҷиноятро ташкил медод. аз ҷониби ноболиғон аз ҷумла 103 дуздӣ, 19 ҷинояти авбошӣ, қасдан расонидани зарари вазин ба саломатӣ, 7 вайрон намудани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, 6 ҷинояти ахлоқӣ, 3 ғоратгарӣ, 2 қаллобӣ ва 11 адад дигар намуди ҷиноятҳо содир гаштааст. барои пешгирии содиршавии ҷиноят ва паст кардани сатҳи ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонон 3583 баромаду суҳбатҳо аз ҷумла 10885 дар муассисаҳои таълими маҳаллӣ зист, 115 дар корхонаи ташкилотҳо ва 513 дар маҳалли зисти ноболиғон ташкил ва гузаронида шуданд. дар ҷараёни амалӣ намоӣ чорабиниҳои фаҳмондадиҳӣ дар давраи аз 21 март то 31 декабри соли пери гашта дар ҳудуди вилоят 14 нафар сокинон аз ҷумла аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 4 нафар, Гулистон Масчоҳ Панҷакин 2 нафарӣ, Хуҷанд Исфара 8 ва Кӯҳистони Масчоҳ 1 нафарӣ ки дар донишгоҳҳои динии кишварҳои хориҷа аз ҷумлаи Миср, Ироқ таҳсил менамуданд ба ватан баргардонида шуданд. дар давраи ҳисоботӣ нисбати 23 нафар донишҷӯён 6 нафар умуман барнагаштанд, 10 нафар дубора рафта ва 7 нафари баъди бозгашт ба ватан ҷинояти хусусияти террористӣ экстремистӣ содир намуда ҷустуҷӯи расмӣ эълон карда шудааст. айни ҳол корҳои фаҳмондадиҳи ҷиҳати ихтиёран ба ватан баргардонидани 59 нафар шаҳрвандони барнагашта ва 23 нафари дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор дошта ба волидайн ва аҳли пайвандони онҳо идома доранд. лозим ба ёдоварист ки давоми соли пери гашта дар қаламрави вилоят аз ҷониби ҳамаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ содиршавии 5712 адад ҷиноят аз ҷумла мақомоти корҳои дохилӣ ва прокуратура 4854 адад дар натиҷаи амалӣ намоии маҷмӯи чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ ва тафтишоти ошкорнамоии 4478 адад ҷиноятҳо таъмин карда шудааст. Рустамбек Аҳмадов, Зебо Собирзода барои барномаи иттилооти Нигоҳи диёр.